салом бинандагони гиромӣ, имрӯз 31 август сархати хабарҳои радиои Озодӣ аст. Дар чанд дақиқаи баъдӣ раҳбарони ҷаҳон ба даргузашти Михаил Горбачёв изҳори ҳамдардӣ мекунанд. ҳамзамон шабакаҳо мероси раҳбари охирини СССР-ро мавриди интиқод қарор доданд. умедвории Созмони Милали Муттаҳид ба ошноӣ бо вазъи корхонаи атомии Запорожье, номаи президенти радиои Озодӣ ба президенти Тоҷикистон ва дигар хабарҳоро дорем. имрӯз гурӯҳи муфаттишони агентии байналмилалии нерӯи ҳастаӣ озими минтақаи Запорожьеи Украина мешавад. нигаронӣ зиёд аст ки бар асари ҷангҳо нерӯгоҳи ҳастаии ин минтақаи ҷангзадаи ҷануби Украина метавонад сабабгори фоҷиаи бузург шавад. Рафаэл Гросси, раиси агентии байналмилалии нерӯи ҳастаӣ, изҳори умед кардааст ки ин бунгоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар Украина як намояндагии доимӣ боз намуда вазъи нерӯгоҳи бузургтарини Аврупоро назорат мекунад. Гросси дар шаҳри Киев гуфт, ҳам Русия ва ҳам Украина ба сафари ҳайати муфаттишон мувофиқат карданд. ӯ афзуд, ҳайат давоми чанд рӯз вазъи нерӯгоҳро омӯхта, сипас ба Киев бармегардад ва дар ин бора гузориш медиҳад. Президенти Украина Владимир Зеленский тафтиши нерӯгоҳи Украинаро яке аз муҳимтарин масъалаҳои амниятӣ барои Украина ва тамоми олам номидааст. дар робита ба даргузашти охирин раҳбари Иттиҳоди Шӯравӣ Михаил Горбачёв ки ислоҳоти ӯ боиси пошхӯрии ин давлат шуд, раҳбарону сиёсатмадорон аз саросари ҷаҳон изҳори ҳамдардӣ мекунанд. ҳамзамон дар шабакаҳои иҷтимоӣ интиқодҳо аз он ки ба қавли онҳо дар натиҷаи перестройка Русия мавқеи кишвари дуюмдараҷаро касб кард, афзоиш меёбад. Президенти Амрико, раҳбарони Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди Аврупо ва дигарҳо саҳми Горбачёвро дар хатми ҷанги сард ва аз байн бурдани деворҳои оҳанӣ муҳим арзёбӣ мекунанд. Президенти Русия Владимир Путин тавассути сухангӯяш Дмитрий Песков дар робита бо даргузашти Горбачёв изҳори ҳамдардии амиқ кардааст. ҳанӯз маълум нест ки маросими хоксупории президенти аввалину охирини СССР кай ва чӣ гуна барпо мешавад. эҳтимолан ӯро дар канори ҳамсараш дар қабристони Новодевичье ба хок месупоранд. ва дар бораи вокунишҳо аз Тоҷикистон ба даргузашти аввалину охирин президенти СССР дар нашри имрӯзаи ахбори Озодӣ 3 соат баъд суҳбат мекунем. Ҷейми Флай, президенти радиои Аврупои Озод, радиои Озодӣ, дар номая ба президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз мавҷи ахири азияту озори хабарнигорони радиои Озодӣ дар Тоҷикистон ва аз талошҳо барои монеагузорӣ дар кори озоди хабарнигорон эътироз баён кардааст. дар ин паём ки рӯзи 31 август ба дастгоҳи раёсатҷумҳурии Тоҷикистон расонида шуд, Флай мегӯяд, баъди нооромиҳои моҳи май дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мавридҳои тарс додану таъқиб кардани журналистони радиои Озодӣ ва аъзои оилаи онҳо аз гузашта бештар шудааст. Флай навиштааст, хабарнигорони радиои Озодӣ ва настоящее время ва аъзои оилаҳои онҳо мавриди ҳамла қарор гирифта, дастгоҳҳои кории онҳо мусодира шудааст. онҳо мавриди таҳқири интернетӣ ва лафзӣ қарор мегиранд, барои кӯтоҳмуддат боздошт мешаванд ва бидуни ҳеҷ далеле таҳдид мешаванд ки боздошт хоҳанд шуд. мақомот дар Тоҷикистон гуфтанд ки дар робита бо ҳамла ба журналистон дар моҳи май тафтиш шурӯъ шудааст, вале то ҳол аз ҷараёни таҳқиқот ва ё анҷоми он хабар намедиҳанд. шакли пурраи муроҷиати президенти радиои Озодӣ ба номи раҳбарияти Тоҷикистонро 3 соат баъд дар ахбори Озодӣ матраҳ хоҳем кард. созмони ҷаҳонии тандурустӣ аз волидон хостааст ки фарзандони эмнашудаашон зидди фалаҷи атфол ё полиомиелитро ҳарчи зудтар эм кунанд. ин созмон дар изҳороти ахираш мегӯяд, аз замони минтақаи орӣ аз фалаҷи атфол ё полиомиелит эълон шудани Аврупо 20 сол мегузарад, вале солҳои охир дар баъзе кишварҳо аз ҷумла Тоҷикистон, Исроил, Украина ва Бритониёи Кабир полиовирусҳои баромада аз ваксина ба қайд гирифта мешаванд. Ҳанс Клюге, раҳбари бахши аврупоии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, дар нишасти матбуотии рӯзи 30 август гуфт, ахиран нишонаҳое аз вируси полиомиелит дар Нью-Йорки Амрико ошкор шудааст ки ба навъҳои ошкоршуда дар Исроилу Бритониё монанд ҳастанд. полиомиелит асаби кӯдакро асар карда, дасту по ва дигар узвҳои баданро фалаҷ мекунад. моҳи марти соли 2021 Созмони ҷаҳонии тандурустӣ хабар дод ки дар Тоҷикистон камаш 6 мавриди гирифтории кӯдакон ба як навъи фалаҷи атфол
ثبت شده است و پیدایش آن میتواند به نوع‌های آشکار شده در افغانستان و پاکستان مانند باشد. متخصصان طب میگویند همه کودکان باید زیر نظر مؤسسه‌های طبی محلی قرار داشته باشند و تا 5 سالگی گرفتن واکسینه را فراموش نکنند. امروز قرغیزستان 31 سالگی استقلالیت این جمهوری را تجلیل میکند. مراسم اساسی بخشیده به جشن استقلالیت در ولایت چوی برگزار می شود. پرزیدنت صادق جبارов گفته است که تجلیل استقلالیت بعد این هر سال در منطقه های گوناگون کشور برپا خواهد شد. پرزیدنت قرغیزستان گفته است ما خواستار صلح و شکوفایی قرغیزستان هستیم. هر شهروند نوابسته به ملت و مذهبش حق و عهده‌داری های برابر دارد. قرغیزستان که یک همسایه نزدیکترین تاجیکستان است، دوام سالهای استقلالیت شاهد تحولات زیادی سیاسی، تغییر چندین باره قدرت و انقلاب‌ها شده است. این کشور را زمان جزیره دموکراتیا در آسیای مرکزی می‌نامیدند، ولی در داخل و اطراف انتقاد از زود عوض شدن حکومت، سری کار بودن سیاستمداران پاپولیست که باعث سر زدن نزاع‌ها از جمله مناقشه‌های مرزی می‌شوند کم نیست. از جمله بعد درگیری خونین اپریل سال 2021 میان تاجیکستان و قرغیزستان، مقامات قرغیز سرحد و راه‌ها را برای شهروندان تاجیکستان بستند. و در پایان برنامه قرب اسعار برای روز 31 اوگوست بنا به معلومات بانک ملی تاجیکستان قرب 1000 روبل روسی به تغییر است و 166 سامانی مقرر شده است. همین گونه $1 آمریکایی هم مثل دیروز 10 سامانی و 24 درم است و 1 یورو کمی گرانتر شده 10 سامانی و 27 درم مقرر شده است. احتمالاً در بانک‌های تجارتی قرب کمی فرق کند. برنامه اخبار آزادی را 3 ساعت پس، یعنی ساعت 2 روز به وقت مسکو و ساعت 4 به وقت تاجیکستان تماشا کنید. تا آن زمان آخرین خبر و گزارش‌ها را از وبسایت رادیوی آزادی پیگیری کنید.